Орион продюсер. барои хотирмон гузарондани чорабиниҳои идона тӯю маҳфилҳоятон киҳо лозиманд? ҳофизон ё ровиён, наворбардорон ё либосҳо, мошинҳои замонавӣ ва дигарҳое ки зарур аст. ин ҳамаро Орион продюсер дарёфт менамояд. аз ҳама муҳим, тамоми ситораҳои санъати тоҷик, афзалшоҳ, шабнаму фарзона, валиҷон, нигина амонқулова, садриддин, зулайхо, муҳаммад рафӣ, ғолибҷон, мино, рустам азимӣ ва дигар ҳофизон. ҳамзамон наворбардорони каспӣ, ровиёни хушсухан, либосҳои арӯсона ва мошинҳои ақди никоҳро бо нархи арзон ва дастрас фармоиш диҳед. акнун бо як занги телефонӣ аз чандин ташвиши тӯю чорабиниҳоятон озод гардед. рақамҳои мо 92